ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзури шумо мегардонем. 23 марти соли 2023 соати 1:07 ба вақти маҳаллӣ дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон заминларза ба амал омад. Маркази ҷунбиши қишри замин 132 километри қисми шимолу шарқии шаҳри Душанбе, 50 километри қисми шимолу ғарбии минтақаи Рашт ва 96 километри шаҳри Хуҷанд дар ҳудуди ҷумҳурии Тоҷикистон дар палдураки ҷамоати деҳоти Лангари ноҳияи Кӯҳистони Мастчо умқи 11 километр ба қайд гирифта шудааст. қувваи заминларза дар маркази он 5-6 балл, минтақаи Рашт 4-5 балл ва шаҳри Душанбе 3-4 баллро ташкил намуд. Маротибаи дуюм соати 7:53 ба вақти маҳаллӣ заминларза ба амал омад ки қувваи он 4,8 баллро ташкил намуд. Маркази ҷунбиши қишри замин 6-7 километри деҳаи палдураки ҷамоати деҳоти Лангари ноҳияи Кӯҳистони Мастчо ба қайд гирифта шудааст. ҷунбиши қишри замин дар умқи 40 километр бо қувваи 4 балл, дар шаҳри Душанбе 1-2 балл ва дар минтақаи Рашт 2 баллро ташкил намуд. Бар асари офати табиӣ талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст. Дар асоси дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таҳти роҳбарии сарвазири мамлакат Қоҳир Расулзода комиссияи ҷумҳуриявӣ таъсис дода шуда ҳаҷми ҳисороти заминларза муайян карда мешавад. бинандагони азиз, бо расидани тозатарин хабар ба шумо дар нашри Минбаъдаи ахбор маълумот хоҳем дод. саломат бошед.